салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам шумо ҳама тандсиянду саломат ҳастед. Ва имрӯз чӣ хеле ки мебинем, сарбозони мо имрӯз дари Москавро кушоданд ба Тоҷикистон ва артиши мо имрӯз сарбозони артишон Тоҷикистон барои иштирок дар гузашти низомӣ қарор аст 24 июн дар пойтахти Русия ба ифтихори 75-умин солгарди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ баргузор шавад. онҳо вориди Москав шуданд. мудофии Тоҷикистон Фаридун Муҳаммадализода ба хабаргузори Интерфакс хабар дод, ки 75 сарбоз аз Тоҷикистон, аз ҷумла курсантҳои донишкадаи Вазорати дифоъ, афсарон ва сарбозони ҳангӣ, таъминот ва идораи ситодаи умумии нерӯҳои кишвар ба Москав тариқи ҳавопаймои низомии Вазорати дифоъи Русия эълон шуданд. аллакай фардо сарбозони тоҷик дар қатори дигар иштирокчиён омодагиҳои худро барои гузашти низомӣ оғоз хоҳанд кард. фармондеҳи ин гурӯҳи низомии Тоҷикистон подполковник Ҳафиззода Файзмуҳаммадов таъин шудааст. ба гуфтаи манбаъ, омодагӣ ба гузаштаи низомӣ бо риояи чораҳои беҳдоштӣ сурат мегирад. дар аввали моҳи июн Вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон тасдиқ кард, ки Эмомали Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар маросими ҷашни 75-умин солгарди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ, ки дар шаҳри Москав рӯзи 24 июн баргузор мешавад, ширкат хоҳад кард. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? оё шумо меравед рӯзи 24 ба Москав ба иди ғалаба ё не? ҳатман нависед.